ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд аз мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шуд, шумо метавонед ки дар WhatsApp имо экранда равӣ кунем, мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин рӯй карда ва мо чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба мошинои фурӯшӣ. Мерседесҳои сечка бо нархҳои бениҳоят арзон дӯстон азиз, ки ай мақсад ки 25 000 хеле нархҳо ҳастанд. ҳаста моторои трактори фурӯшӣ ҳаста, моторои 28 ва ҳаста МТЗ моторои фурӯшӣ ҳастанд. ва дутага Toyota Camry 2 ҳаста, ки бо нархҳои 67 000 сомон ва ҳаста нархҳои дига хеле арзон Camry 2 Camry арзон. BMW 5 ҳаста сервис бо нархи арзон дӯстон пятёрка. Hyundai Sonata 2012 сол бо нархи бениҳоят арзон ҳастанд. ВАЗ 2106 ҳаста, ки бо нархи арзон 5000 сомон аст дӯстон азиз. Opel Astra J бо нархи 38 000 сомон аст, ки нархи арзон кати срочное. ва ҳаста Hyundai Solaris ҳаста, ки 2016 сол бо нархи 55 000 сомон аст. ва ҳаста Hyundai Avanta бо нархи арзон ва ВАЗ 2104 ва дигар мошиноҳое, ки нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем. ва курси имрӯза 120 сомон аст. мегзарем ба қисми мошини фурӯшӣ марамат рафт. Дӯстони азиз, пешаи наворо сар кардан якта компания пресечени хуберо ба шумо тавсия метиҳем, ки компания ки Парвиз аст, ки шуморо аз территорияи Москов ва территорияи метро Садовои Люблино мегиранд ва ба самти Қазоқистон бурда соқ саломат меоранд. таҷрибаи чандсолаи кори доранд. Дӯстони азиз, компания боварӣ аст, ки қати яка мо чанд қай кор мекунем. инчунин забони урусиро медонанд, забони тоҷикиро медонанд, забони узбекиро медонанд ва ҳар рӯз рейс доранд. бо нархи арзон шуморо бурда меоранд ва агар ки шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва мақсад ки арзон мекунам. ва дар ҳуҷҷатҳои шумо агар ягон мушкилиам боша, акай Парвиз яъне кӯмаки худшона мерасонанд. дӯстони азиз, ҳар рақамошро кор мекунанд, ҳар дашта WhatsApp доранд, ҳар рӯз рейс доранд. дӯстони азиз, мошинашо мошинои замонави комфортнияи, мақсад ки кондитсионерам дорад. бояд се навъи мошин дорад, кадомша хотон интихоб кунед. се навъи маркои мошинои замонавие. хоб кадоми дар ин мисол пересечения граница ки лозим бошад, марамат дӯстони азиз, занг занед, аз номи канали мо гап занем, ба шумо муомила ва арзон мекунад. компания боварӣ, компания ки Парвиз, мо ба шумо тавсия метавонем, метавонед занг занед. мегзарем ба аввалин моторҳои фурӯшӣ. мотори фурӯшӣ ҳастаи баъдон, ки ай Россия овардага ҳастанд. мотори МТЗ ҳаста ва мотори T28 ҳастае, ки T28 шумо дар ягон техника истода бурдагӣ нест, мақсад ки МТЗ истода бурдагӣ ин ки сайсияниш зурае. фақат мегирӣ, мақсад ки мезани корта пеш мебарӣ. ино қарор доранд дар ноҳияи Восит дӯстони азиз ва МТЗ дӯстони азиз нархаш 15 000 сомон аст ва T28 нархаш 11 000 сомон аст, ки ҳардаш беҳтарин ҳолат дае. ай МТЗ дӯстони азиз нархаш 15 000, ай T28 нархаш 11 000 сомон аст. боз муомила мешавад. иёра ай Россия мегӯяд овардагем беҳтарин ҳолат аст дӯстони азиз. ои мотор шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволтон боша, агар рақамҳои соҳиб шуд, ҳар рақамҳошон кор мекунад, метавонед ки маълумотҳои пурра шуда, рақамҳои уста, рақамҳои соҳибшон марамат занг занед. кадоме ки дар кор боша, бо ай нархи гуфтагишон бо арзон мекунанд. ай Россия мегӯяд овардагем, марамат занг занед. ва дӯстони азиз, шумо дар ягон чизи фурӯшӣ боша, барои реклама кардан, марамат рӯи ки реклама мекунед, навори то охираш тамошо кунед. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон, ки срочнаи Hyundai Avanta ҳастаи баъдрон, ки соли 2006-2007 сола сӯзишфурӯш бензини холӣ. объем мотори 1.6 литраи коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин балонашам ҳолати корӣ, кондитсионер кор мекунад. нархи мошина 67 000 сомон гуфтаистам, бисёр не камтар муомила мешавад ва илтимос мегӯяд беҳуда норад накунед, фақат харидорои аниқ. то қад суми хола алиш намешавад, бисёр арзон намешавад, камтара. мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон, рақамош аст айнами поёда 75. кадом то ки наличии сумка ки мехаред, мақсад ки харидори аниқен, марамат занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи баъдрон, ки Hyundai Sonata ҳастае, ки срочное соли 2006-2012 сол ҳастае, ки сӯзишфурӯш бензини холия, объем мотораш 2 литраи коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд беҳтарин ҳолата, ягон камбудӣ, ягон дард надорад. дӯстони азиз, тонировкаш яксолаи, кондитсионер дорад, электропакет, балоншам ҳолати кори, мошин беҳтарин ҳолат дае. нархи мошина мега 87 000 сомон гуфтаистам, бо камтар арзон мешавад ва мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Роғунда.
80000 сомон аст, боз муомила мешавад. Фақат одамони харидор мегӯяд метавонанд тамос гиранд. ин ҳамин рақамҳои телефони соҳибшона ягон савол ягон маълумоти иловагӣ боша оидаи мошин фаҳмида шумо занг занед ба шумо фаҳмода метавонад ва илтимос мекунад фақат барои одамони харидор ки чунки коргаре мегӯяд мақсад ки барои ҳар хел мисол одамо беҳуда мегӯяд нороҳат накунанд. Марамад харидоро занг занед. ва кадометон ки дӯстон дар ҳамин навори мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментария мо нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо лозиме. Мо дар видеои оянда мошини гуфтаги шуморо пешкаштон мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки BMW 5 ҳастае ки баъдон BMW пятёрка серияс соли бори 6 1991 ҳастае ки сӯзишвориш бензин газ объем мотораш 2.5 коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин на сайзтани зуд на бези ҳолати миёнаи соза мегӯяд мегири ҳай мегири бу хайхтон разход пасходша мепурсем. нархи мошина 25000 сомон гуфтааст. бу мақсад ки муомила мешавад ва мошина ҳол қарор дорад дар территорияи Душанбе дастури назди 25 та бу хай қатиқичон гап мезанем. ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшона. ягон савол ягон маълумот боша марамад занг занед. ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ доред ки хона замин квартира обшим чизе ки барои фурӯхтан бошад марамад дар рақамҳои болобуда 20 дарои кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта эълонда рекламада мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдро ки Toyota Camry D камтар расходники дорад. соли бори 6 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи объем мотораш 2.4 литраи коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Camry D дубайка дӯстон азиз ки расход мега дора алишна меша тоқа суми холияи мошин хай инам хали светои сафедаи кондитсионер электропакет балонша ҳолати соза миёна бигем. нархи мошина мега 67000 сомон гуфтааст. алишна меша тоқа суми холия ва мошина ниҳол қарор дорад дар Душанбе. тоқа суми холӣ ва мегӯяд илтимос беҳуда нороҳат накунед мошин мега расход дорад. 67 2007 сол дар шаҳри Душанбе рақамошон ҳастанд ва вилон фақат одамони харидори конкретна метавонед занг занед ки соҳибаш ҳамихел фаҳмодаги беҳуда занг назанад. тоқа суми холияе. хоб дӯстони азиз бозам мегӯям кадоме ки мисол ҳамхали мошинои арзон мошинои қимат чӣ хеле ки барои техникое ки фурӯш дорад хоҳад ки фурӯш дар мондада марамат сурат маълумота дар моро ё мо реклама мекунем ва лайкора фаромӯш накунед занед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастае ки дар кузифи хетчбекаи срочнаи соли бори 6 1998 сӯзишвориш бензини холӣ объем мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай на сайзтани зурай на безебаи ҳолати 70% соза бу расходча хайхтон мепурсем. нархи мошина мега 38 та мегем бу арзон мегад мешавад. мошина ҳол қарор дорад дар пойтахт 38 та хай расходча нагуфтиян дар сурати хел соза мошина метавонед ки бо рафта аз пеш бинед. 98 сол электропакет дига чизои лозимӣ. нархи мошин 38 та муомила дорад. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ боша агар барои фаҳмиданатон дар рақамҳои поёнбуда занг занед маълумотои пурраша гирем. ва кадометон ки дар ҳамин навори мо мошини маъқултона ки наёфтед то кадом сомонам нависед пешкаш мекунем. ҳамин чизе ки шумо гуфтаед мо кӯшиш карда ҳам мошинои гуфтаги шуморо меоем аз фурӯшандаҳо дӯстони азиз. шумо лайкора занед навора падисаш кунед ва то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Hyundai Solaris соли бори 6 2016 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литраи коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина ягон расходча нагуфтааст. барои ҳамин худтон мепурсед. нархи мошина 55000 сомон нархш ҳам хел модия соҳибшон ва мошин дар Душанбе дӯстони азиз бо ширкати таксида кор мекарда дӯстони азиз. оиди мошин шумо метавонед ки маълумотҳои аниқ ва аниқтари пурраша аз рақамҳои поёна мегафона гиред. тоқа суми холияи 55 та нархша мондия дӯстони азиз метавонед ки бо аниқ карда гиред. хай мошинои комфорт як расходча намедонам чӣ расход дорад нархи бениҳоят арзон ки хи нархуда редки меғалтад. барои ҳамин кадометон ки мехаред шумо занг занед. лайкора дариқ надоред занед дӯстони азиз чӣ маркаи мошин лозим аст бозам мегӯям пешкаш мекунем нависед. ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Toyota Camry D бо нархи арзон бо тарига японка дӯстони азиз срочнай соли бори 6 2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи моториш 2.4 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин японка номеро транзит светои сафед диска балон кондитсионер электропакет ҳамаи намуд комфорт. нархи мошина мега 88 та гуфтааст бо хай қатиқчон
мақсад ки муомила мегӯяд чухолҳои фасонам задагӣ ҳастанд. нархи мошини сумаки 88 бо муомила дорад алиш навкида тоқа суми хулия. ина кемери гирое ки кадоми то ки кемери заказ мекардем дута кемери арзон мондагӣ ҳастем кадомишон ки шумода маъқул шавад. бо рафта мошина аз пеш хушрӯ бинем баъд қатъи соҳибаш маслиҳат ки ин хел нархҳодам ҳар рӯз намеғалтад. марамат сун азиз занг занед ва мо реклама мекунем хона, замин, квартира, мошин, ягон техника ва аппарат, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ бошад дар рақамҳои 885 12 20 20 ина WhatsApp дар боло ҳастад рӯй кунем мо реклама чизи фурӯшӣ дорем рӯй кунем реклама мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки ВАЗ 21014 мошинои советки молодежи чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. соли боревишаш 2004 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш бензин газе объем мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега номерош мега қатиш падарка дӯстон азиз. мошин моторош падарка чизаш номерош падарка документош бучидага мотор инжектор 1.6 дӯстон азиз. ягон камбудӣ мега надорад центразамок электропакет номерош падарка салоншам тозака балоншам ҳолати корея светои намхели сиёҳи баклаҷонский. нархи мошина мега 18000 сомон гуфтесиян бо хай қатихтон муомила мекунанд ва рақамошон ҳастан мегафон. оиди мошин шумо ягон маълумот ягон саволои зиёдӣ боша барои харидори конкретна занг занед маълумотша гиред. тоқа суми хулиятон азиз мошин дар шаҳри душанбе. марамат дар кадоми то ки заказ карда будем нархи арзон кардӣ бо ирам ягон сум арзон мекунад. ба хотири меҳнатои мо лайкро фаромӯш накунед барои ки барои мо муҳим аст ки лайка ки моде видео ки пахш шуд бо одамои мошинхар соҳиби мошин шаванд. барои ҳамин шумо дастгирӣ кунед чӣ мошине ки мехоҳед нависед пешкаш мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 мошинои советски молодежи бо нархи бениҳоят арзон. ВАЗ 2106 камтар хай кор дорад не ки нархш арзон ай. соли боревишаш 1996 сӯзишфурӯш бензини хулӣ мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега коробка панҷтага дӯстони азиз. балоншам ҳолати корея диска дорад. хай боши камтар дидесен ки дар наво камтар косметика кор дорад айхе мошин мега соза ай учёт мега бурвардага дӯстони азиз. радной краскаша мотор 1.03 дӯстони азиз. ҳам хел соҳибаш навистаем. нархи мошина 6000 сомон мондиянд бо амира мега арзон мекунем срочна сумака тоқа суми холӣ. мошин мега хай салон неста не ки хай кор дорад. ҳами хел мошина даже ай нархам зиёд мемона хел одам хай ака 6000 монда бо мега мақсад ки агар харидор боша биёбина маъқул куна мақсад ки муомила мекунем. мошин дар душанбе дӯстона дар киҷоша бохтон аниқ мекунед мегирен. хоб ина рақамошон ҳастаи тисел марамат занг занед тоқа суми холия ва илтимос мега беҳуда нораҳат накунед фақат конкретна харидор марамат занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс ҳастаи бадрон ки сечка золотисти бо нархи арзон срочна ки ихи нархҳо редки. соли боревишаш 1994 ҳастае ки бамперош қариб ки объёмни полобъёмни кадаги ҳастанд 94 сола дӯстон азиз. сӯзишфурӯш газ бензина мотор 1.8 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази эроочорам дорад. салоншам тозака дӯстон азиз. хоб бартирам мегад мешане ки алишам мамхел вариантам дорад. мошин дар ноҳияи масҷод дӯстон азиз яъне ки хуҷанд ноҳияи масҷода. нархи мошина мега 27000 сомон гуфтест яъне хеле светои серебристи золотиста дӯстон азиз дискои равашка салоншам тозака. нархи мошин 27 бо муомила обши мошин дар шаҳри хуҷанд ноҳияи масҷода айни ҳол қарор дорад. ин ҳами рақамҳои тисели соҳибшона ки 24 соат кор мекунад. тоқа бартер ёки сумаки дӯстон азиз. бартера ба чӣ мекунад нагуфтиам. марамат дигар маълумотои пурра ва аниша аз соҳибашон гирен ва кадоме то ки дар навор наёфтед мошини маъқулӣ нависед чӣ маркаи мошин лозима мо пешкаштон мекунем ва кадоме ки мисол чизе ки барои фурӯшӣ дорад хонаи заминаи квартираи мошинаи любой чиз дар рақамҳои 20 20 болобуда рӯй кунед мо реклама мекунем. ин бо давори имрӯзаи мо то видеои